Салом алейкум ба ҳама падарон, модарон, хоҳарон ва бародарони азиз. Хуш омадед бародарони азиз. Он касоне ки дар канали ман ҳастанд, марҳамат карда барои подписатсия кунед ва фаромӯш накунед ки канали Ибн Сино ояндаи дастгирии мо ва шумо аст. Имрӯза якчанд маълумот доштам, мехостам ба саҳви шумо расонам. Ман як ҳафта пеш як газетеро ёфтам. Газет гидета як 20 сола газет аст. Онҷа ёфтам. Аллакай ин беморӣ, медонӣ бародар азиз, ин беморӣ аз моҳи сентябри соли 2003 инҷониб будааст дар байни мову шумо. Ва ман чӣ гуфтанӣ ҳастам? Гуфтанӣ ҳастам ки бародар азиз, ман боварӣ дорам ки аллакай мову шумо ба ин беморӣ як бор гирифтор шудагӣ ҳастем. Дар байни мову шумо антитела ҳаст. Аммо мо набояд тарсидан дар кор аз ин беморӣ. Боварӣ дорам ки мо вақте ки бемор мешавем аз ин беморӣ тариқи лёқи форма сиҳат меёбем иншоаллоҳ. Ва дар ҳамон ҷо тарзи тавобати беморӣ навишта шуда буд ки рибавирин ё преднизолон или дексаметазон. Ва ҳозир сару самонаҳо дар интернет, дар телевизион, дар ҳама ҷо рафта шудааст ки ин қадар бемор касал шуд. Ва ҳозир ман шумода мегӯям ки аз ҳамин бемории коронавирус маъниса чӣ фоида ба даст меорад. Вақте ки худат касал мешавӣ бародари азиз, ами гриппам шояд ки касал бошад, вай меравад ҷода менависад бемории коронавирус дар байста мехобонад. худат созе аллакай соз мешавад, ҷавоб медиҳад, хона мебиёд. Вақте ки худат соз меравад ба больница, дар ҳисоби больница, ҳисоби давлат 200,000 мегзарад. Вақте ки камтар бо вазъин бошӣ, бо сулфа ва температураи вай тариқи ҷӯлисасанӣ гуфта 500,000 мегзарад. Ман ростгап натонистам фаҳмида ки ин чӣ махфӣ, чӣ хеле политика аст. Ростгап ба политикарам кор надорем, лекин ин маълумотро хостам ба саҳми ҳамаи шумо расонам бародар азиз. Ва шумо вақте занг мезанед, мепурсед, мегӯяд доктори ман сарам дард мекунад, ки пӯчам дард мекунад, ман бемории коронавирус ҳастам. Не бародар азиз, худат бемории коронавирус нестӣ. Вақте ки ҳамин симптомҳо дар худат набошад, чӣ хеле гуфта метавонӣ ки ман бемории коронавирус ҳастам. Ва фикрам кардан дар кор. Ман боварӣ дорам ки мо аз соли 2003 то инҷониб аллакай бемор шуда гузаштагим. Аллакай дар мо антитела ҳаст. Вақте ки одамизод дар антитела бошад, бемориҳо тавобат меёбанд. Барои намо бародари азиз, ягон фикри зиёдатӣ кардан дар кор нест. иншоалло ки мо сиҳат меёбем. ин як маълумоти хурдакак буд барои ҳамаи шумо. Бародари азиз, бисёр аудиторияи мо бисёр кам аст. Кӯшиш кунед як дастгирии худтона расонед ки ҳамин подписчикои мо зиёд шаванд. Мо ба эфир бироем. Барои бародаро бисёр занг мезананд, мепурсанд. Ман сабаби ки подписчикои кам ба эфир омада наметавонам бародаро. бисёр ташаккур мегӯям ба ҳар як кадоми шумо ки шумо тамошо мекунед, дастгирӣ мекунед. ва чӣ саволое ки бошад оиди бемориҳо, оиди ҷарроҳиҳо, шумо дар поёни комментария нависед ё ки дар WhatsApp нависта монед. Ман кӯшиш мекунам ба ҳар як саволи шумо ҷавоб гардонам. Ва ман ба ҳамаи шумо ваъда медиҳам ки баъд аз карантин ман ба ҳама донишмандон гуфтугузор карда барои ҳар як беморӣ ба шумо расонам. хуб, саломат бошед. Худо нигаҳбонтон бошад.